Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотро дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ва дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чӣ қабул кардем ба шумо номбар мекунем. Баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз ҳастед, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархи арзон, аз территорияи ноҳияи Панҷ, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат ва дигар тарафҳо. ва дӯстони азиз, аппарати лойблок бо нархи арзон срочно ҳастай. Даврӯзаҳои фурӯшӣ бо доставка, нархҳои арзон ва нархҳои дигаршам ҳастай. ва дӯстони азиз, якчанд намуди дигар мақсад ҳастай квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо. Навори хуб ҳастай, хонаҳо сар мешаванд аз 35-40 то нархҳои болоша ҳастай. ва курси имзо бошад 117 сомону 10 дирам. мо бошад дӯстони азиз, навора сар мекунем. Марҳамат рафтед, лайкото назанед. Марҳамат рафтем. Мегзарем ба эълони аввалини имрӯза. дӯстони азиз, даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки бо нархи арзон, бо нархи дастрас ва бо доставка. Хоб дӯстони азиз, даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳастай, ҳамаи намуд размер ҳастай, ҳама намуд дизайнша ҳастай. Кадометон ки дар ин дизайн агар дар ҳамин ҷа наёфтед маъқулитона, шумо ягон тассуроти гирифта рӯй кунед, ягон маъқули хутона ба ҳамун дизайни шумо яъне сохта метиҳанд. дӯстони азиз, нархҳои даврӯзаҳо сар мешавад ай 3700 сомон то нархҳои 25000 сомонира ҳастай. ногуфтаам дӯстони азиз, клиент чӣ хеле мисол маъқул бошад, мисол чӣ хеле дизайне ки шумо агар маъқул карда бошед, ба ҳамун дизайни шумо мақсад ки сохта метиҳад. Шумо сурат чапартен, ба ҳамун дизайни шумо мақсад ки сохта метиҳад. ва даврӯзаҳои мақсад ки навесиам дӯстони азиз пеши хонада хеле месӯзанд. хоб аса мисол дарозӣ чӣ хеле мехоҳем, мисол ина хеле дастурат дестен, дарозӣ чӣ хеле, бараш чӣ хеле, мисол мақсад ки сохта метиҳам. ва дӯстони азиз, мақсад ки территорияи шаҳри Бухтар доставка дорад ва дигар шаҳри ноҳия. дӯстони азиз, яъне ки ваяш доставкаш бо маслиҳат мешавад, ки то пеши мошинотона, дӯстони азиз, то ҷои мошинои боркаштона. ва инам хали мисол беседка месӯзанд дӯстони азиз, ва нархҳошо нархҳои арзон аст. дӯстони азиз, айноми кардан мо шумо гап занем. Аз 3700 то 25000 сомон дӯстони азиз, ҳамин хел нархҳо доранд. мисол дар ҳамин суратҳои дестед, ҳамаи намуд ҳаминро доранд. агар шумо ягон намуд дигар дар интернет дида бошед, ягон намуд дигар, шумо суратша партонед, ба шумо тайёр карда метиҳад. чӣ хел дизайн мехоҳед, чӣ хел свет мехоҳед, чӣ хел барша мехоҳед, ҳамаи намуд размер, яъне ки уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, яъне ки ба шумо омода мекунанд дӯстони азиз. хоб ҳардуш рақамҳои дастӣ, якумаш рақамҳои Тсел 17 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 93 инашта WhatsApp доранд. шумо дӯстони азиз, айноми кардани мо гап занем, бо ягон чиз скидка ва муомила мекунад. дӯстони азиз, дуруни шаҳри Бухтар доставка дорад, дигар шаҳри ноҳия дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат мешавад. ина даврӯзаҳои дӯстони азиз, даврӯзаҳои бо сифат ва мақсад ки дизайнои вообще необычный, дизайнои замонавӣ. марҳамат, адресон шаҳри Бухтар, бозори Шариф. марҳамат кунед ки занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай, ки бо нархи арзон ва срочно. хона қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, назди Мошинбозор, тақрибан 2 остановка болотар дӯстони азиз. ин хона гӯем ҳам Душанбе дохил мешавад, ҳам ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз, уже Душанбедам дохил мешавад, хато намекунем. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, мақсад ки назди Мошинбозор, тақрибан 2 остановка болотар. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳаст, ки проектҳои замонавӣ, проектҳои необычный, проекти зура дӯстони азиз. 3 сотиқ замин, 4 дар хона бо обсоидаш ва калидору бо нехали подвалам дӯстони азиз дорад. ози ҳамаша бо фаҳмода метиҳем. дӯстони азиз, мақсад ки ҳамин архитектураи ҳамин хона, дизайнаш мақсад ки мисли коттедж боди сохтагӣ ҳастанд, вообще проектҳои зура. якта ошхона дорад, якта ҳаммом дорад дӯстони азиз, якта такхонаи калон дорад, бо берунаш ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кард, фақат дурунаш камтар ремонташ мондагӣ, дурунаш яъне нопура дӯстони азиз. ҳамашон якҷоягӣ ҳамин хел дӯстони азиз фурӯхта мешаванд. таъмир дуруш хай надестен, нопура ҳастай. ва нархша нархи арзон нест дӯстони азиз, яъне ки нархи арзон ҳастай, қимат нест ва обсоидшам ҳастай, ҳуҷҷатам дорад дӯстони азиз. нархи хона 310 000 сомон ҳастай, боз муомила дорад. ҳамида мегӯяд ремонти ҳамин хонара, мисол ҳамин маҳсулотаи хонара мегӯяд бо сифати аъло кати, яъне мегӯяд сохта шудааст, мегӯяд хеле
маҳсулотҳои арзонак надостунад, маҳсулотҳои қиматкати сохта шудааст. ина проекта бинед чӣ хел хонаи богатския 310,000 мега бо мақсад ки муомиладро рақамошон аст ва вило ва рақамо ҳастам шуд шахсоне ки мехарен срочно бо муомиладро маромад занг занед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз ҳастед срочно бо нархи арзона ва ҷои беҳтарин да. Квартираи фурӯшӣ дар сентри шаҳри Ваҳдат, лаби роҳи Калон, пеши светофори пажаркаи кӯҳна, ҷои беҳтарин дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ, доми замонавӣ, ҳама чӣ дора. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар 8 ошуна қарор дорад, доми 11 ошуна ҳастае ки 50 квадрати метре. духонага квартира дар 8 ошуна қарор дорад, доми 11 ошуна ҳастае 50 квадрати метре. дӯстони азиз, дом лифтам дорад, ногуфта намонад, лифтам дорад, ҳамаш замонавӣ. хона тайёра, фақат мегирӣ зиндагӣ мекунӣ, мақсад медорӣ зиндагӣ мекунӣ, ҳамаи корш кардагия, доми нав ва ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Опсия дӯстони азиз дорад, лаби роҳи Калон, ремонти замонавӣ, лифт замонавӣ, обсвет пасиян дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат центр дӯстони азиз, назди мақсад ки Садиқ, Балниса, бозор, таргоҳи центр, супермаркет ва дигар чиҳо, банк, аптека, ҳама чӣ ҳастае. Дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. шахсоне ки намефаҳманд рафта ҳамин территорияи нархоша бинед, даже коробкашаку ҳамин нарх мегӯяд. ин ака ҳамаша бо тайёр кардагия бо нархи арзон кусай. 330,000 сомон аст, боз муомила дорад, ремонтуш замонавӣ дӯстони азиз, лифт дорад, доми замонавӣ 11 ошуна дар 8 қарор дорад, мақсад ки лифт пиф ҳамаш бо ремонтуш замонавӣ, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. хоб ин ҳамин рақамҳои дастиёни рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дорад. оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. дӯстони азиз, лайкро разанед, фаромӯш накунед ва навбарро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум аппарати фурӯшӣ. дӯстони азиз, аппарати лойблоки фурӯшӣ ҳастае ки ҳама чизаш комплектае ва нави пачкае. фақат барои санҷиш мегӯяд истода бурдагием, ҳамин 1 рӯз ё 2 рӯз мегӯяд, мақсад ки ҳама чизаш навай ва комплектае. аппарати лойблок дӯстони азиз, яъне ки як тарзи бизнеси навай дӯстони азиз, кадоме ки айудаш мебуроям. хоб дӯстони азиз, дута қатиш аппарат, мақсад ки дута аппарат комплект ароба дорад дӯстони азиз, аккумулятор дорад, насадка пасадка ҳамааш комплектае, фақат мегирӣ кора сар мекунӣ. шахсоне ки айудаш буроянд, аппарати лойблок вообще мақсад ки як бизнеси оилавие, мақсад ки чизи навай гӯем. дӯстони азиз, нарша мегӯяд 25,000 мегӯем, муомилаи хуб мегӯяд мекунем, мегӯяд арзон кардан метиҳам, срочно мегӯяд, яъне ки муомилаи хуб дорад. ин аппарат қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз, нархаш 25 та, арзон кардан метиҳам, мегӯяд срочно сум дар кора. шахсоне ки хеле аппарати дӯстони азиз, мақсад ки лойблок мекуфтен, нархи арзон кати на ака мефурӯша, хоб бо арзон кардан метиҳам, мегӯяд муомилаи хуб метиҳам, мегӯяд муомилаи хуб кардан метиҳам, мегӯяд. ҳар ду рақамҳош рақамҳои дастия дӯстони азиз, рақамҳои пойбогинаша ватсап доранд, рақамҳои 73 да. дар шаҳри Бухтар, аппарати лойблок, ҳамаш комплект. агар ягон ҷо шумо нафаҳмида бошед, ягон кори дигаша мисол хоҳед нафаҳмида, ягон чиша пурсидан, дар рақамҳошон занг занед. худмон мегӯям мақсад дӯстони азиз хеле қиматтар харидем, яки аи нархҳое ки мо ҳозир гуфтесем арзонтар дӯстони азиз метиҳам, мумкин 22,000 метиҳам, мумкин 23, мумкин 20, ҳамаша аниқ кардагирен срочно мегӯяд сум дар кора. ина бу тарзи ҳамаи коркуниша бу мақсад ки шудон десан, фақат мегирӣ кора сар мекунӣ, яъне ки қин неста, фикр мекунам. марҳамат, шахсоне ки мехарен тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. аз Корвор мегӯяд 3 километр мегӯяд дуртар. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ. 4 дар хона дӯстони азиз, хона мегӯяд бо ремонти замонавӣ. подвали 10 ба 3. наздикии хона мегӯяд мактаб, садиқ, масҷид дар наздикиша. гирди хона маҳкам бо проектҳои навкати ошхона, баня, кухни ва дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 710,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо дорад. 710,000 сомон савдо муомилаш дар мақсад ки назди хонае. хоб, агар хона дар шумо ягон маълумот хоҳед, чанд қадр арзон мешавад, наздикиша чи ҳастае дӯстони азиз, чӣ дар кор ҳастае, дар рақамошон занг зада ҳамаша аниқ карда мегирем.
ва одамое ки ҳам хеле хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулотҳои ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда ҳаста 20 WhatsApp, имо, Telegram ро рӯи мо рекламада мемонем. Лайк азен навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар маҳаллаи Ғайрат, Крупский, Айб Центр мегӯяд 5 километр мегӯяд дуртар. Ба такси 5 сомон аз дурuni шаҳр. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳо мақсад ки коробка ҳастанд, мақсад ки фақат ремонт шудаги ҳастанд. хонаҳо хай десен чӣ хел састенида. дӯстони азиз, обсвет мегӯяд дораш ҷои нағз мегӯяд. дӯстони азиз, заминаш мегӯяд 4 сотиқ хай мегӯяд. дӯстони азиз, документал нисия намедонам хел. хоб якта ванна ҳоҷатхона дӯстони азиз дурум ба дурум. хоб подвали калон дӯстони азиз. хоб дароза часпондагӣ ҳаст, аловхона дорад, кладовка дорад дӯстони азиз, бо хонаи барак дорад. хоб дутаига хайнам хеле маҳсулотҳо ва ҳуҷҷат-пуҷҷаташ ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. техпаспортам дорад, нархаш мегӯяд 355 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. хона бо хушти пухтакатӣ ва барош хеле систем рехтагӣ аст, мақсад ки хеле боқуввата, хеле серопа кардагӣ. дароза падоза часпондагӣ, фақат ами ремонтша мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. 355 бо муомила дошта. шахсоне ки ягон маълумот мехоҳанд, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмдашро занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи ҷамоати Гулоб дӯстони азиз, яъне ки Гулоб. хоб 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастад ки хона коробка, яъне ки ремонтуш нопурра. шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати деҳоти Гулоб. нархаш мега Гулбоғ обшир, деҳаи Гулбоғ. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ аст, бо муомила дошта. нархаш 80 000 сомонӣ, инам хеле коробка. хоб агар маълумотҳои иловагӣ хоҳед, ягон саволу иловагӣ боша, оиди хона фаҳмида, дар рақамҳои поёмдаста ва вилон занг занед, маълумоти пурра аниша вақтон гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. хоб дар Гипразем гуфтагӣ аст, пушти заправкаи Тоҷирон. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад ки дар якум ошина қарор дорад, 42 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва инчунин мақсад ки обсветаш мегӯяд доимӣ аст. дӯстони азиз, хона мегӯяд дар якум ошона, доми 3 ошона аст. дӯстони азиз, дар якумаш қарор дорад. ҳамин квартира мо бурда реклама карда будем, нафурӯхтан, хай бо мақсад мондем. бо хай ҳамин яка бо дигар вариантшам дорад, метавонед ки маслиҳат кунем. нархаш мегӯяд 410 000 сомон аст, бо муомила ва савдо дорад. оиди квартира дӯстон азиз, агар шахсоне ки ягон маълумот мехоҳанд, ягон чизои иловагӣ, марамат занг занед, документош мегӯяд 100% аст, ҳамаша мегӯяд сразу оформид мекунем. ина рақамҳои мегафоншо марамат, шахсоне мехарен занг занен. ва одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқули, квартираи маъқуле ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки аз гирӯ ба шумо даркор ҳастем, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. хоҳиш ки лайка занед, лайки бепула занед ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5, дар ҷамоати деҳоти Сомонии 3. ноҳияи 5, деҳоти Сомонии 3. дӯстон аз заминашон майда ҳастад, намедонам 2 сотиқа 3 сотиқа аниқша нагуфтиям дӯстон аз ва ду дар хона кардагия мега соҳибшон ва нархаш мега 50 000 сомоние. хоб дар ноҳияи 5, ҷамоати Сомонии 3. 50 000 сомон, сотиқша нагуфтиям чанд сотиқ, аниқша хтон кадобуда ки дар кор аст, аниқ када гирӣ. инам хеле хонаи коробкадагӣ, мақсад ки боқимонда мақсад чиша хтон мекунем. срочно мега то қасуми холӣ марамат занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар гардиши фабрика, баъди гаи аймоси 46 мегӯяд 3 километр мегӯяд дуртар, назди коллеҷи ва назди мактаб ва ҳама чи ҳастад. духонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошона қарор дорад, 45 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, обсвети доимӣ дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, телевизор ва ремонтҳои замонавӣ, 45 квадрати метр, баъди гаи. дӯстон аз дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад, бо нархи 405 000 сомонӣ аст. нархи квартира бо муомила савдо дорад. нархи ҳам квартира 405 000 сомонӣ савдо дорад. то қасуми холӣ алиш намешавад. шахсоне ки мехарен, ягон маълумоти иловагӣ хоҳанд, агар оиди квартира фаҳмидан, дар рақамҳошон занг занед ва хоҳиш кардем навори моро дар рафиқотон падилсаш кунед ва дӯстон азиз, лайкотон фаромӯш накунед занед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати деҳоти Заринкӯҳ.
6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз нархаш 18 000 сомон аст. муомила доштаем. шаҳри Кӯлоб дар Залинкӯҳ. дӯстони азиз, рости гап маълумотош хеле кам аст. шахсоне ки мехарин занг занед, маълумоти пурраниша аз рақамҳои поимда гирин. марама мегзарем ба 12-ам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, пушти идораи МЧ. дӯстони азиз, назди боғчаи кӯдакона Option Centerда духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. доми 7 ошона аст ки 48 квадрати метре. лифта дорад. дӯстони азиз, доми 7 ошона дар сеюмаш қарор дорад. 48 квадрат бо ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, наздида мактаб, боғчаи кӯдакона. дӯстони азиз, мақсад ҳама чизи дар кори аст. ремонтош бо дӯстони азиз бо замонавият. дӯстони азиз, бо чизош мегӯяд муомила мешавад, бо чизи чорашкатӣ. рӯпарӯи кохи лоҳутӣ. дӯстони азиз, яъне ки тарафи 14-ум. нархи квартира 450 000 сомон аст. бо муомила ва савдо дорад. ин ҳамиқа маълумот. дигар маълумотша худтон занг занед, айсоибшон пурсед. то қасу мехоҳад дӯстони азиз, 450 аст. савдо мега дорад. садошона сумра кунед. марҳамат, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 13-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, назди Сумбула. Айсентер мега 12 километр боло. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагиад. дӯстони азиз, ки бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд, яъне ки якҷоя бо чизи чора ҳамин нарх фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, таъмир мега нав, обсвел мега дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, гараж ва гараж барои мошин ва 3 сотиқи замин, ду хона дига. дӯстони азиз, хайр намихел састяни. нархаш мега 180 000 сомонӣ аст. боз муомила ва савдо дорад. ин ҳамиқа маълумот. рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ аст. шахсоне ки мехаред, марама занг занед, то қасу мехӯрад. дӯстони азиз, агар ки ивазам мешавад ки ба квартира хай вариант пешкаш кунед, нархаш 180 намиқа маълумот бо хай такрор кардем. ва касе ки мехали хона, замин, квартира мошуда худо ки реклама кардан, дар рақамҳои болобуда рӯй кардан реклама мекунем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда худо нигаҳбонамаи шумо.